салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси сеюмро меомӯзем ки ин мавзӯъ бахшида мешавад ба муқоисаи қимати ифодаҳо. Биёед ин мавзӯъро бо мафҳумҳо дида бароем. Қоидаи якум: барои муқоисаи ифодаҳои ададӣ амалҳои дар онҳо омадаро иҷро намуда қиматҳои ёфташударо муқоиса кардан лозим аст. Қоидаи дуюм: барои муқоисаи ифодаҳои тағйирёбанда ба ҷои ҳарфҳои қиматҳои мушаххас гузошта ифодаҳои ададии ҳосилшударо муқоиса кардан лозим аст. Дар баъзе мавридҳо қиматҳои тағйирёбанда масалан x аз ягон адади додашудаи a зиёд намешаванд, масалан шумории рӯзҳои ҳафта аз адади 7 зиёд намешавад. Дар чунин маврид ишораи хурд ё баробарро истифода карда чунин менависанд: x хурд ё баробари a навишта мешавад. Айнан ҳамин тавр дар баъзе мавридҳо x калон ё баробари b-ро низ ишора мекунанд. Дар ҳолати умумӣ агар қиматҳои тағйирёбандаи x якбора аз адади a хурду аз адади b калон набошад, онҳоро бо воситаи нобаробарии a хурд ё баробари x ва хурд ё баробари b ишора мекунанд ки дар ин ҷо a хурд аз x ва хурд аз b-ро нобаробари дучанда меноманд. нобаробариҳое ки бо аломатҳои калон ё хурд навишта шудаанд нобаробариҳои қатъӣ номида мешаванд. Агар дар навишти нобаробарӣ аломати калон ё баробар хурд ё баробар истифода шуда бошад, онҳоро нобаробарии ғайри қатъӣ меноманд. Биёед хонандагон ин мавзӯъро бо мисолҳои мустаҳкам намуда мавзӯъро дида бимебарем. Мисоли якум: дар шарти мисоли якум чунин омадааст: ифодаҳои ададиро муқоиса кунед. А дар шарти аввал омадааст 2,6 зарби 3,5 ва 21,128 тақсими 3,5. барои ҳисоб кардан ё муқоиса кардани қимати ин ифодаҳо мо бояд дар аввал ҳар як ифодаҳоро дар алоҳидагӣ ҳисоб кунем, яъне қимати ададии ҳар як ифодаҳоро ҳисоб намуда баъд онҳоро муқоиса кунем. менависем 2,6 зарби 3,5. мо метавонем ин ду ададҳоро бо воситаи стунча зарб кунем ва ҳангоми зарб кардани ин ду касрҳои даҳӣ ба мо адади 6,1283 ҳосил мешавад. Ва айнан қимати ифодаи дуюмро менависем 21,128ро ба адади 3,5 тақсим карда мо адади 6,108ро ҳосил мекунем. инро шумо метавонед дар алоҳидагӣ мустақилона қимати ин ифодаҳоро ёбед. Азбаски адади 6,2 аз адади 6,8 калон аст, пас мо мегӯем, метавонем навистан адади якум, яъне қимати ифодаи якум аз қимати ифодаи дуюм калон аст, ки ин ҷавоби мисоли а ба ҳисоб меравад. мисоли б-ро дида мебароем. дар шарти мисоли б чунин омадааст: 1 тақсими 2 ҷамъи 1 тақсими 5 ва 1 тақсими 3 ҷамъи 1 тақсими 4. барои муқоиса кардани қимати ин ифодаҳо дар аввал ин ду касрҳоро ҷамъ мекунем. 1 тақсими 2 ҷамъи 1 тақсими 5. барои ҷамъ кардани қимати ин ифодаҳо онҳоро ба махраҷи умумӣ меорем. махраҷи умумии ададҳои 2 ва 5 мувофиқан ба адади 10 баробар аст. 10ро ба 2 тақсим кунем ба 5 баробар аст, баробар мешавад. 10ро ба 5 тақсим кунем ба адади 2 баробар мешавад. 5ро менависем ҷамъи 2 баробари 7 тақсими 10 ҳосил мешавад. 7 тақсими 10 ин ба адади 0,7 баробар аст. дуюм, мувофиқан ду касрҳои дигарро ҷамъ мекунем. 1 тақсими 3 ҷамъи 1 тақсими 4. махраҷи умумии ин ду касрҳо мувофиқан ба адади 12 баробар аст. 12ро ба 3 тақсим кунем 4 ҳосил мешавад. 12ро ба 4 тақсим кунем 3 ҳосил мешавад. 4ро ба 1 зарб кунем 4 ҷамъи 3 ҳосил шуда натиҷаи он ба 7 тақсими 12 баробар аст. чӣ хеле ки маълум аст, барои муқоиса кардан, яъне мо муқоиса карда истодаем ки оё 7 тақсими 10 калон аст ё ин ки
7 тақсими 12 калон аст. барои муқоисаи ин ду касрҳо онҳоро ба махраҷи умумӣ меорем. ба 10 ва ба адади 12 махраҷи умумӣ, хурдтарин карати умумӣ ба адади 60 баробар аст. 60ро ба адади 10 тақсим кунем, адади 6 ҳосил мешавад. 60ро ба адади 12 тақсим кунем, адади 5 ҳосил мешавад. пас 42 аз адади 35 калон аст. пас инро ба назар гирифта қимати ифодае ки дар аввал, яъне 1 тақсими 2 ҷамъ 1 тақсими 5 дода шудааст, аз ифодаи ҳосили ҷамъ 1 тақсими 3 ва 1 тақсими 4 калон аст, ки онро чунин ишора мекунем. мисоли вро дида мебароем. дар шарти мисоли в чунин омадааст: 16 минуси 3,5 тақсими 8. мо бояд бо воситаи ифодаи бо дигар ифода, яъне аз 15 минуси 2,1 тақсими 4ро тарк карда шудааст, бояд муқоиса кунем. яъне ифодаҳои якум ва дуюмро мо бояд муқоиса кунем. барои муқоиса кардани ин ду ифодаҳо чунин табдилотҳоро мегузаронем. яъне дар алоҳидагӣ қимати ифодаи зеринро меёбем ва дар алоҳидагӣ қимати ифодаи ин ифодаро низ ёфта, баъд онҳоро муқоиса мекунем. 16 минуси 3,5 тақсими 8. барои қимати ифодаи ин ифодаро ёбем, адади 16ро ба номади касри омехта чунин табдил медиҳем: 15,8 тақсими 8 минуси 3,5 тақсими 8 ҳосил мешавад. дар натиҷа аз адади 15 3ро тарк мекунем, 12 ҳосил мешавад. махраҷи умумии ададҳои 8 ба 8 баробар аст. аз 8 5ро тарк кунем, ба адади 3 баробар аст. пас қимати ифода ба 12,3 тақсими 8 баробар шуд. айнан ҳамин тавр аз адади 15 тарк мекунем 2,1 тақсими 4ро. дар натиҷа 15ро чунин табдил медиҳем: 14,4 тақсими 4 минуси 2,1 тақсими 4 баробар. аз адади 14 2ро тарк кунем, адади 12 ҳосил шуд. азбаски 4 ба махраҷи умумӣ рост меояд, 4ро мегузорем. аз 4 1ро тарк кунем, ба адади 3 баробар аст. анакун муқоиса мекунем: оё 3 тақсими 4 калон аст ё 3 тақсими 8 калон аст. дар поён менависем 3 тақсими 8 ва 3 тақсими 4. вақте ки мо 4ро ба 3 зарб мезанем 12 ва 3ро ба 8 зарб мезанем 24 баробар аст. албатта гуфтан мумкин аст ки адади 3 тақсими 4 аз адади 3 тақсими 8 калон аст. пас ифодае ки дар инҷо ҳосил шуд 12,3 тақсими 4 аз адади 12,3 тақсими 8 адади калон мебошад. пас мо ба хулосае меоем ки адади дуюм нисбат ба адади якум калон аст. пас аломати хурдро ишора мекунем. мисоли дуюмро дида мебароем. дар шарти мисоли дуюм чунин омадааст: оё нобаробарӣ дуруст аст? ва нобаробарӣ ба номади зерин дода шудааст. онро менависем. мисоли дуюм. нобаробарии ифодаи ададӣ чунин дода шудааст: 2,1 тақсими 2 тақсими 3 тақсими 4 минуси 2,1 тақсими 3 калон аз дар дохили қавс 1,1 тақсими 2 минуси 1,1 тақсими 3 ва зарби 4. барои исбот кардан ё ин ки санҷидани ин нобаробарӣ мо бояд қимати ифодаҳои ҳардуи ин ифодаҳоро ёбем ва нишон диҳем ки дар ҳақиқат тарафи чап аз тарафи рост калон аст. барои ин дар алоҳида қимати ифодаҳои онро бо воситаи амалҳо меёбем. амали якум: қимати ифодаи дар тарафи чап бударо меёбем. яъне 2,1 тақсими 2ро ба адади 3 тақсими 4 тақсим карда аз он 2,1 тақсими 3ро тарк мекунем. касрҳои дар аввал бударо бо воситаи касри нодуруст ифода мекунем. 5 тақсими 2 зарби ҷои 3 ва 4ро табдил дода, яъне ки 4 тақсими 3 менависем ва минуси
2 بutun 1 تقسیم 3 رو ترک میکنیم. در نتیجه برابر اختصار میکنیم. 2 و 4 اختصار کرده شده. 5 رو با 2 ضرب کنیم عددی 10 تقسیم 3 حاصل می شود. مینوسی 2 بutun 1 تقسیم 3 رو به نمود کسری نادرست تبدیل میدیم. 3 رو با 2 ضرب کرده به عددی 1 هنگامی جمع کردن عددی 7 حاصل می شود. پس از 7 رو گیریم 3 تقسیم 3 قیمت عددی آن به عددی 1 برابر می شود. عیناً همینطور قیمت ifade دوم رو حساب میکنیم. در اینجا در داخل قوس 1 بutun 1 تقسیم 2 مینوس 1 butun 1 تقسیم 3 آمده شده است که ما آن را چنین می نویسیم. 1 butun 1 تقسیم 2 مینوس 1 butun 1 تقسیم 3 ضرب عددی 4. از عددی 1 عددی 1 را ترک کردیم، یعنی از قسم بوتون کسر قسم بوتون کسر را میگیریم. در نتیجه مخرج عمومی عددهای 2 و 3 موافقاً به عددی 6 برابر است. 6 را به 6 تقسیم کنیم 3، 6 را به 3 تقسیم کنیم 2، از 3 2 را ترک کنیم عددی 1 حاصل می شود. ضرب 4 را به نمود کسری چنین تبدیل می دهیم 4 تقسیم 1. 4 و 6 به عددی 2 اختصار می شود. آن را اختصار کرده موافقاً قیمت عددی یا قیمت کسری دیگر را حاصل می کنیم 2 تقسیم 3. از بس که عددی 1 از عددی 2 تقسیم 3 کلان است، پس گفتن ممکن است که در حقیقت طرف چپ ifade داده شده از طرف راست کلان است که این نابرابری اثبات کرده شد. مثال دیگر رو دیده ببریم. در شرط مثال دیگر چنین آمده است: قیمت ifade را مقایسه کنید و در پایان در ifade داده شده با ما ifade تغییر بنده‌دار داده شده است که آنها رو ما هنگامی قیمت‌های عددی داده شده برابر بودن آنها رو حساب کنیم. می نویسیم مثال سیوم. ifade عددی چنین آمده است: 9 از 5 مینوس a و 0 از 5 ضرب a. قیمت عددی این ifade رو هنگامی a برابری 5 بودن مقایسه میکنیم. برای مقایسه کردن قیمت عددی یا قیمت ifade های تغییر بنده‌دار موافقاً قیمت آن را گذاشته بعد آن را مقایسه میکنیم. می نویسیم یکم 9 از 5 مینوس a. این برابر است به عددی 9 از 5 مینوسی به جای قیمت a عددی 5 را میگذاریم. پس از عددی 9 از 5 را گیریم به عددی 4 از 5 برابر می شود. عیناً همینطور قیمت ifade دوم را دیده میبریم. 0 از 5 ضرب a. این برابر است به 0 از 5 ضرب عددی 5. این به عددی موافقاً 2 از 5 برابر است. خیلی که معلوم است عددی 4 از 5 از عددی 2 از 5 دو واحد کلان می باشد. پس این را به این نوبت گرفته ما گفته میتونیم که 9 از 5 مینوس a و 0 از 5 ضرب a هنگام a برابر 5 بودن کلان می باشد و علامت نابرابری کلان را نشان میدیم که این مثال سیوم به حساب می رود. مثال چهارم را دیده میبریم. در شرط مثال چهارم چنین آمده است: در شکل نابرابری دوچنده نویسید. و چنین ifade های این مثال نیز مثال شفاهی می باشد. ما اون را خوانده بعد با واسطه زبان متمتیکی می نویسیم. در مثال ا چنین آمده است: 8 خورد از 13 و 13 خورد از 15. این را چخیل اجرا کردن ممکن است. ما در اول درس همراه شما گفته بودیم که بعضی از ifade ها را با واسطه نابرابری های دوچنده ifade کردن ممکن است. در این ifade 8 خورد از 13 و 13 خورد از 15 می باشد. چنین می نویسیم: 8 خورد از 13 و 13 باشد خورد از عددی 15 است. این را به نظر گرفته نابرابری دوچنده 8 خورد از 13 و خورد از 15 چنین می نویسیم. یعنی که این نابرابری دوچنده قطعی می باشد.
Б-ро дида мебароем. 4 аз 1 хурд аз 4 аз 118 ва 4 аз 118 хурд аз 4 аз 2. Ин аст мисоли Б. Яъне менависем 4 аз 1 хурд аз 4 аз 118 ва ин хурд аст аз адади 4 аз 2. Ин аст нобаробари дучанда. Ва дар мисоли В бошад 63 аз 5 калон аз 63 ва хурд аз 64 мебошад. Пас инро чӣ хел менависем? Яъне менависем 63 аз 5 калон аз адади 63 ва 63 аз 5 инчунин хурд аз адади 64 мебошад ки инҳоро нобаробариҳои дучанда меноманд. Хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзӣ мо ба анҷом расид. Барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо барои кори мустақилона пешниҳод карда мешавад ки онҳо дар поён нишон дода шудаанд, онҳоро бояд иҷро намуд. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. То дарси оянда муваффақ бошед.